Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш дар турнири Dana White Contender Series муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Ҷош Уик шуд ва дар ин навор мо обзори ин муҳорибаро пешкаш шумо мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. муҳориба сар шуд ва аз оғози муҳориба Ҷош Уик ба Нурулло Алиев ҳамла кард ва хост ки Нурулло Алиевро тарсонад. Аммо Нурулло Алиев аз рақиб натарсид ва худаш маркази қафасро гирифта ба рақиб бо дастон зарба зад. Ҳамин гуна якчанд сония варзигаро якдигарро омӯхтанд ва баъд Нурулло рақибро бо зарбаи даст фиреб дода ба текдаун гузашт ва рақибро дар назди сетка назорат кард ва хост ки текдаун гузаронад. Аммо Вик рафтори нохуб кард. ӯ бо ангушташ ба чашми Нурулло зад ва Нурулло оиди ин чиз доварро огоҳӣ кард ва довар муҳорибаро манъ кард. ҳамин гуна ба Нурулло Алиев 5 дақиқа вақт доданд ки ба худ биёяд ва аз чашми Нурулло маълум буд ки осеб сахт аст. Аммо Нурулло гуфт ки ман тайёрам, ман 100% мебинам муҳорибаро давом медиҳем. ҳамин ки муҳориба сар шуд, Нурулло Алиев рақибро ба замин афтонд. аввал мавқеи худро хуб кард ва баъд ба кунҷи дастон ба муштон зарбаҳои сахт зад. Ҷош Уик кӯшиш кард ки аз таги Нурулло Алиев барояд, аммо Нурулло Алиев ба ӯ имкониятро намедод ва ӯро хуб назорат мекард. ҳамин гуна Нурулло Алиев то охирон дақиқаҳои якум раунд рақибро назорат карда ба ӯ зарбаҳои сахт мезад ва дар охирон сонияҳои раунд Нурулло Алиев граунд паунди худро ба кор даровард ва рақибро фавран шикаст дод. ва дӯстон, мо Нурулло Алиев, ҳамаи мухлисони Нурулло, ҳамаи тоҷикистонёнро табрик мекунем. Нурулло Алиев ғалаба бо тариқи нокаути техникӣ дар якум раунд. баъди якчанд соат дӯстон, пресс-конференсия мешавад ва Dana White мегӯяд ки киҳо бо UFC шартнома гирифтанд ва бо 100% боварӣ гуфта метавонем ки Нурулло Алиев соҳиби ин шартнома шуд. ва акнун мо ба боварӣ гуфта метавонем ки аввалин ҷанговар аз Тоҷикистон дар UFC пайдо шуд. боз як маротиба дигар дӯстон, ҳамаатонро табрик мекунам. муҳорибаи пурраро баъди якчанд дақиқа дар телеграм канали мо тамошо карда метавонед ва баъди якчанд соат мо пресс-конференсия ва суханҳои Dana White-ро дар ҳамин канал мегузорем. ва боз дӯстон, Нурулло Алиев баъди ғалаба ба президенти UFC Dana White муроҷиат кард. суханҳои Нурулло Алиевро низ тайёр мекунем ва дар канали худ мегузорем. барои ҳамин дар канали мо обуна шавем ва наворҳои беҳтаринро интизор шавем. то бозди дӯстон.